салом ва бозе буригар саломи гарму ҷӯшонимо ба кулли шунавандагон ва бинандагони мавҷи мо. дӯстони азиз, аз радиои ҷавонӣ барномаи мустақими радио микс, яъне радио шоу тариқи пахши мустақим оғоз шуд. ва дӯстони азиз, мо чун дар барномаи аввал гуфта будем, акнун шумо имконият доред моро ҳам гӯш карда бошед ва ҳам албатта тамошо карда бошед. дӯстони азиз, моро пайгирӣ кунед. мо дар медиапортал, яъне дар фейсбук, дар шабакаи фейсбук мо қарор дорем, инчунин дар шабакаи ютуб моро шумо метавонед дар ҳама рӯза дар барномамон пайгирӣ карда бошед. ва тамошобинони азиз, шунавандагони муҳтарам, мо барномаи мустақими радио микс, яъне радио шоуро оғоз мекунем. моро пайгирӣ кунед ва зери садои ана ҳамин мусиқӣ ки инҷо диҷеи мо омода мекунанд, зери ана ҳамин мусиқӣ, зери ана ҳамин садои фурам ба барномаи радио микс ҳусни оғоз мебахшем. гӯш мекунем суруди дилнишинро. рафтем. радио микс, радио микс. از دوری تو نکنم ارمان، با رقیبی تو نکنم پیمان. زخمی که بدی زیشقی تو نشست، تا آخری اون نکنم درمان. زخمی که بدی زیشقی تو نشست، تا آخری اون نکنم درمان. عشقی تو برام بیچاره نمود، هر کوی جنون آواره نمود، هر کوی جنون آواره نمود. бинандагони азиз, шунавандагони гиромӣ, айни ҳол ба мо Зарина навиштанд. Зарина менависанд: ассалому алайкум, ба барнома хуш омадедтон. салом ба Зарина, моро пайгирӣ кунед, моро гӯш кунед, моро ҳамеша пайгирӣ кунед. радио шоу, радио микс мустақим. شفتن با غصه دل منم آغشتن. هنگام عشق عافیت توست، از آفت عشق منم خود کشتن. هنگام عشق عافیت توست، از آفت عشق منم خود کشتن. عشقی تو مرا بیچاره نمود، بر کوی جنون آواره نمود، بر کوی جنون آواره نمود. آهنگی دلم را نشنوی، برخیز و بیا بر منزل خود، برخیز و بیا
шунавандагони азиз, арҷманд бинандагони азиз, радио миксиму радио лайфи мо идома дорад ва дар ин ҷо Фарзона Салимова менависанд: рости гапро гӯям, сари як пиёла чой гӯш кардани чунин барнома хеле қулай ҳам ҳаст гуфтанд. Ташаккури зиёд моро Фарзона аз Facebook пайгирӣ карда истоданд ва ин нафар мегӯянд ман шуморо пайгирӣ карда истодам сари як пиёла чой. Хеле хуб. ва дар ин ҷо Нина Назарова мегӯянд: ассалому алайкум, хуш омадед ба барнома. Ва алайкум бар саломи шумо. ва ин ҷо Дилафрӯз Охунова менависанд: ман шуморо иззат мекунам. ва дигар Илёс Юлдашев менависад: нони гарм хӯрда истодаам, марҳамат ба нони гарм. Ильяс Юлдашев. Хеле хуб. Тамошобинони азиз, шунавандагони гиромӣ, бори дигар ман қайд мекунам, барномаи мо мустақиман идома дорад. шумо метавонед моро пайгирӣ карда бошед дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook ва дар шабакаи YouTube. хуб, дӯстони азиз, агар мо ба мавзӯи рӯз бингарем, ҳастанд он ҷавонон, ҳастанд он нафароне ки бозӣ кардан дар ҳар гуна бозиҳои компютере ва инчунин дар PlayStation-ҳо хеле шавқу рағбати зиёд доранд ва ман ба боварӣ комил гуфта метавонам ки он ҷавононе ки яъне зумерҳо соли таваллуди онҳо аз 1997 то 2003 аст, онҳо албатта аз ин давра гузаштанд. Масалан, ман агар худро мисол биёрам, дар давраҳое ки мо масалан кӯдак будем, бозӣ мекардем, ҳамагӣ 7-8 сол доштем, дар он вақт Sony PlayStation 1 яъне нашри аввали он баромада буд. ва дӯстони азиз, як маълумоти ҷолиб мо айни ҳол дар даст дорем. Метавонед дар сомонаи мо cw.tiroz.org дар он ҷо пайдо карда бошед. ин ҳам бошад дар бахши Matrix. хуб, менигирем PlayStation 5 яъне нусхаи 5 нав дар ду версия баромад, аммо ба консепсияи худ, яъне ба консепсияи нави худ. Sony PlayStation маҳсулотро аз рӯи принсипи мутобиқат ба дискҳои физикӣ тақсим кардааст, Digital Edition, ва ин каме арзонтар ва бегардонанда бароварда мешавад ва танҳо версияҳои рақамии бозиҳоро дастгирӣ мекунад, яъне версияҳои цифравое мегӯянд, рақамии онро дастрасӣ мекунад ва дар акси ҳол ҳеҷ тавофуте вуҷуд надорад, аммо ба ҳар ҳол версияи флегшип он як версияи хуб аст ва он тавофути муҳим дорад назар ба пештара. шунавандагони азиз, бинандагони муҳтарами мо, анакнун шумо на балки шунаванда, балки бинанда ҳам ҳастед, чун мо таъкид кардем, на ҳар як ҳодисаи воқеа албатта дар таърих боқӣ мемонад ва биёед ба як ҳодисаҳои ҷолиби таърих менигарем, ба як ҳодисаҳои муҳими таърих менигарем ки дар кадом солҳо, дар кадом санаҳо кадом ҳодисаҳои хуб ба вуқӯъ пайвастанд. Пас менигарем. соли 1617 23 август дар Лондон аввалин кӯчаи яктарафа бунёд гашт, яъне дар Лондон дар соли 1617 23 август кӯчаи яктарафа. ва санаи 24 август бошад соли 1770 капитан Ҷеймс Кук тобиати Австралияро ба Англия эълон кард. ин ҳам дар давраи мустамликадорӣ аст ва соли 1866 бошад мувофиқи шартномаи Париж Венеция ба Италия ҳамроҳ карда шуд. хуб, ин ҷо боз менигарем ба маълумоти дигар ва соли 1955 заводи металлургияи Череповец ба истифода дода шуд ва ниҳоят соли 1994 Севастополь яке аз шаҳрҳои Россия эълон карда шуд. ва мо анакнун бинандагони азиз, шунавандагони муҳтарам, аз диҷеямон, аз коргардони пахш, аз Хусравҷон хоҳиш мекунем як таронаи дигарро албатта баҳри мо гузоранд ва мо ҳатман рақс мекунем, шодӣ мекунем, бозӣ мекунем. ва гуфтанӣ ҳастам ки бинандагони азиз, ин ҷо Кароматулло Порсо менависанд: ягон суруди дилнишин монед. ҳатман суруди дилнишин бари шумо садом метиҳад ва биёед таронаро бо ҳам гӯш мекунем. рафтем. Radio Mix. Radio Mix. Radio Mix. Radio Mix. шунавандагони азиз, бинандагони муҳтарам, барномаи мо идома дорад ва бубинед Хуршедҷон Пулотов ин ҷо ба Хусравҷон нишон медам. Хуршедҷонро бинед ба мо расми питса ба мо фиристоданд ва мегӯянд ки вақти гушнагӣ
ба мо питса фиристоданд ва мегӯянд ки биёед марҳамат хуршедҷон Пулотов, агар моро дида истода бошед ба шумо салом, иштиҳои соф орзуманд ҳастем. барномаи мо идома дорад ва медонед ана ҳамин питсаро ҳангоми бозӣ кардани PlayStation хӯрдан, яъне истеъмол кардан хеле хуб аст. ва вақте ки мо дар кӯдакӣ чун дар оғоз гуфтем PlayStation бозӣ мекардем, дар он ҷо фақат бозиҳои футбол, GTA ва як бозӣ ба ном Mortal Kombat аз серияи яъне филми чӣ гӯям филми силсила филм, яъне серия мегӯянд, аз Mortal Kombat бозиҳо вуҷуд дошт ва анакнун дар наслҳои навбатӣ, яъне дар наслҳои 4 ва 5 PlayStation аллакай ин гуна бозиҳо фаъол намешавад ва танҳо бозиҳои сифравӣ, яъне цифравой. хуб, Sony PlayStation 5 зебо аст ва шумо онро аз дақиқаҳои аввали пас аз сар задани ҳамун сар додана шумо инро ҳис мекунед. Яъне вақте ки шумо PlayStation 5 ро ба даст мегиред, он хеле шабоҳият ба PlayStation 4 дорад, аммо версияи нав каме зебо мебошад. дӯкони нав, экрани оғози нав, ғарқшавӣ ба кулли равандҳо бо геймпад хеле нав мебошад. Аммо як шарти муҳим барои лаззати комил вуҷуд дорад. Шумо бояд муқоиса кунед. вақте ки шумо онро бар зидди PlayStation 4 мегузоред, PlayStation 5 сард аст. ва вақте ки шумо метавонед ҳамун як бозиро дар ду версия муқоиса кунед ва худ аз худ аз ақл бегона ҳам шавед, зеро PlayStation 5 бо дизайн, бо графикаи бениҳоят ҷолиб. дар геймпад яке аз қадами муҳим дар Next Gen аз ҷониби Sony бароварда шудааст, зеро насли оянда на танҳо дар бораи кадрҳо, яъне дар як сонияи нави босифат пешгӯӣ мекунад ва сухан дар бораи ғарқшавӣ меравад ки DualSense бо муқимати триггер алоқаманд ва алоқаи ларзиш ва садои нав фарқ мекунад. агар шумо ҳангоми оғози корт PlayStation 5 ро харидед, шумо қариб албатта медонед ки чаро ин корро карда истодед ва агар шумо ногаҳон ба овозаҳо ва хабарҳо дар бораи анаҳамин консолҳои нав он чиз дода шуда бошед, бидуни зикри ҷузъиёт пас биёед мефаҳмед. шумо аз суханҳои ман шояд ягон чиро ҳам дарк накардед, аммо маълумоти муфассал дар сомонаи мо cw.tiroz.org дар бахши Matrix пайгирӣ карда бошед ва тавсия медиҳем ки вақте ки шумо PlayStation 5 ро бозӣ мекунед, аллакай вай ягон вибратсия, яъне ягон овози ларзишнокро намебарорад. он бениҳоят ором аст ва дар кадр агар шумо бозиро бинед, худатонро ба ҷои он қаҳрамон ҳис мекунед ва дар экранҳои калон бозиро бозӣ мекунед. пас шунавандагони азиз, биёед таронаи навбатиро бо ҳам гӯш мекунем. ин ҷо шумо метавонед аз мо сурудҳоро дархост кунед ва дархости шумо ҳатман баъд аз барнома ин ҷо коргардони мо албатта плейлист омода мекунанд ва дар охир мо албатта бо пуррагашт сурудҳои дархости шуморо мегузорем. пас рафтем як таронаи дилнишинро бо ҳам гӯш мекунем, барномаамонро идома медиҳем. бо мо бошед. Radio Mix. Radio Mix.
тамошобинони азиз, шунавандагони гиромӣ, Олимхон Хаҷаев мегӯянд рӯзи пурбарор, рақсҳои зурку ако. Ташаккури зиёд. Ва Абдуҳаким Дусматов менависанд: ба пеш радио Ҷавонӣ ва принсесса Фосилзода, мо аз Душанбе боз пайваст шудем. Салом Хадича салом мегӯянд. Оҳо, ба шумо салом Хадича. барномаи мо идома дорад. Радио Микс. یک دانه گل دو دانه اناری دانه دانه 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 رادیو میکس бинандагони азиз, шунавандагони гироми қадр, барномаи мо идома дорад ва инҷо Шарипова Фараҳноз менависанд: кани анакнун дар ин вақт чипси Лейс бошад, хурда тамошо кунем. Хеле хуб, ва мо ташкил мекунем. Шумо минбаъд моро пайгирӣ кунед. Агар мо ягон конкурсо, ягон бозиҳо гузаронем, ҳатман ба шумо туҳфа, яъне ягон туҳфаи мо шояд чипси Лейс бошад ва чипсро мехӯред, моро тамошо мекунед ва зери садои мусиқӣ бо ҳам рақс мекунем. Шумо низ рақс мекунед. хуб, дӯстони азиз, як хабари бениҳоят хуш, як хабари ҷолиб. санаи 7 август София Ратару 74-мин зодрӯзашро ҷашн гирифт. сарфи назар аз чунин чеҳраи устувор сароянда аҷиб менамояд ва ҳамкасби ӯ Николай Басков ба София як бениҳоят тӯҳфаи гаронарзиш, дастмона, яъне браслет бо нархи 2 миллион рубл. Вау, 2 миллион рубл тӯҳфа кард ва Николай Басков дар баъзе баромадҳояш ҳатто шӯхӣ карда ба бонум София ҳамчун шӯхиомез дар вақти баромад гуфт ки ба ман издивоҷ мекунед, яъне биёед бо ҳам издивоҷ кунем. ин як шӯхӣ ҳам буд ва новобаста аз синну сол, новобаста аз чун гуфтем баҳори умр, яъне 74-мин зодрӯзашро бону қайд кард, вале хушрӯ аст, ҷаззоб аст ва бисёр бо Николай Басков онҳо дуэт месароянд. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. ман фикр мекунам ки барнома бениҳоят ҷолиб ҳам буд ва дар оянда мо боз бахшҳои ҷолибро бари шумо бинандагон, бари шумо шунавандагони азиз пешниҳод мекунем ва ҳамеша дар мавҷи мо бошед. ва смс, яъне паёмаки охиринро Хадича менависанд: раҳмат ба принсесса Фозилзода салом, яъне ба дугонашон салом гуфтанд ва дар ин ҷо мегӯянд: афсӯс, имрӯз ман каме дер мондам. ҳеҷ гап не, боке нест, боз дар нашои оянда мо метавонем ҳамроҳу вохӯрда бошем, дар мавҷ дидор дида бошем. ҳамеша моро пайгирӣ кунед. тӯли лаҳза бо шумо будем. ман рови барнома Карим Юлдашев ва ин ҷо коргардони мо Хусрав ҷон. ҳамеша сарбаланд бошед, хонобод бошед. барномаи мо дар ҳамин ҷо ба фарҷом мерасад. биёед бо ҳам зери суруди охирин рақс мекунем ва он сурудҳое ки масалан дархост кардед, дархостҳо буданд, албатта баъд аз барнома садо медиҳад. хайр, то барномаи дигар шоду пирӯз бимонед. хайр. Radio Mix. عاشقی